дар Лас-Вегаси Амрико размкори маъруфи тоҷик Нурулло Алиев барои пайдо намудани ҳуқуқи имзои шартнома бо UFC бо варзишгари амрикоӣ Ҷош Уик нерӯ санҷид. Дар ин майдондорӣ Нурулло бо маҳорати волои худ дар раунди якум ҳарифашро сарафканда сохт. Ҳамин тариқ Нурулло Алиев аввалин варзишгарест ки Тоҷикистонро дар созмони машҳури UFC намояндагӣ мекунад. Ӯ пас аз соҳиб шудани ин дастоварди таърихӣ ба ватан баргашт. Дар фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе масъулини соҳа, варзишгарон ва мухлисони зиёд барои пешвозаш ҷамъ омаданд. Тамринонам хуб гузашт. 5 моҳ рӯзоиш буд ки даже як рӯза 4 борам тамрин мекардем. Баъд сахти баъд Тоҷикистон сахти баъд бародарон мехостанд ки як боеци як тоҷик дар UFC бошад, Тоҷикистона шиносанд. Ам хали настрой кардем, хали чӣ кати биромада будам. Ман даже дилем да қатрае набуд ки ман ами боя бохт мекунам да. Нурулло Алиев дар ҳисоби худ 7 ғалаба дорад ки аз ин 5 тоаш бо қарори доварон ба даст омадааст. Барои расидан ба орзуи деринаи худ зиёд талош кард. Тамринҳои бисёр вазбинро анҷом дод. Вазни худро ба таври назаррас тағйир намуд. Не, орзуи ман буд, орзуи ҳамватанони ман, орзуи Тоҷикистон буд ки як боеци мо дар UFC иштирок кунанд. Ай худовандам чиза ба мо чӣ кард. Хеле вазн бисёр парфтем, лекин ки вазнам кардем, боям биридем, контракта гирифтем, бои оянда кӯшиш мекунем ки бо пирӯзӣ бикунем. Бисёрш намешинохтанд Тоҷикистона. Мо чӣ кардем ки ҳастам хали давлат, ҳастам хали боецое ки конкуриро бад кардан метавонанд ба американцо. ҳамакнун Алиев барои набарди аввалини худ дар созмони болозикр омода мешавад. Ҳама кӯшиши худро ба харҷ медиҳам то ваъдае ки ба мухлисон додам, яъне пас аз 2 сол бояд ки қаҳрамони вазни худ шавам, амалӣ кунам, мегӯяд Нурулло.